Нарекам надад вайкакам дида баромадим дуи тоби татировли мови речилер адамдар шода этиченде шода дуи тоби рафта дида будан ҳар як ҳолати шароити зисти ҳамон мардум дар ҳам навозии ҳай дар ҳақиқат ӯ мардум аз минтақи осиқпазир дидид собиқ ки чӣ қадр таъсир худро ҳангоми баланд шудани сатҳи оби дарёи вақт алахсус дар моҳҳои апрел май мерасонад чӣ қадар мардум аз он ҷо кӯч бастан мебаранд дида баромада буданд таклифи пешниҳодро ҳисоб-китоб кардам онҷо ҳам проблеми роҳ проблеми барқ таъмин намудан бо хатти барқ чанде пеш як маводи мушаххас дар шумо пешниҳод карда дар расонаҳои васоити ахбори омма то ҳатто гузориш пешниҳодҳои мардум соҳибхоназанҳо гузор карда буданд шуда буд пешниҳод карда буданд ҳай ноҳии кӯшониҳо имкониятҳои молиявии иқтисодии буҷашудагар вайҳоро пешниҳод кардам лекин кӯшиш мекунем ки дар мадди аввал таъмин намудани барқа то фасли сармо ҳамин масъала вақти корбарӣ карда мо ин масъала мебинем идораи барқи вилоят инҷа ҳастанд зарурқудрат беитон ҳисоб-китоб кардем мо тамоми вайшадан воқеан гузор кардам дар дӯстои туро тамоми синчӯбоша мо ҳаст маблағ медам ки бо ҷалбе соҳибкунам дар ҷои ҳалқас карда бо шаҳрам мевасад чанд оилае ки набошад гап дар сари майде лекин ин қадар солҳо дар вақташ бо пешниҳоду таклифу дастури супориши ҳукумат ҳамаҳо абзуи кӯчида инҷо омада хонаро дарсохтанд то фасли сармо мо бояд боварқ таъмин намоем боварқи доимӣ онҷа як трансформатор медад система медад медонам метраш бисёр ваяш бисёр лекин масъала иҷтимоияш ҳаминро бояд ҳаллҳас карда медад ин дар нақшамони дар ҷойги идораи барқ ҳаллҳас мекунем ки холиф нестанд масъалаи интиқол масъалаи корбарикунитон чӣ қадар ҳам аз бюҷаи миллат маблағ гузорӣ мекунем харидорӣ мекунем ман дар ҳамин шаҳри левакам истеҳсоли синчӯб бароҳ омода аст синчӯбҳои битони вакал таъмин кардани зарур аст баъд аз он борӣ бо масъалаи роҳашам мебинем дар мадди аввал озо барқа таъмин кунем баъд масъалаи ҳаллу фаслаи роҳ мефикрам то мактаби наздик 7 километр була ҳамда инсон 7 4 километр намехеласт саломат бош ҳисоб кунем 4 километр биям агар 3 фарзи бӯрида 12 километр 12000 метр вайда кун ноқил накун ҳеҷ гап нест ҳал шаванда аст